Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба ҳама занои пешсафу пешқадам. Духтаракҳои хушрӯ, ман ба ойликҳои Фаберлик рафтам, хеле пасдуо барои меҳмон қабул кардан харидам. Беҳад хушрӯ духтаракҳо. Дар муддати 21 рӯз дар даруни хона шишта кӣ метия дар мо хел пулои хушрӯ ки мо орзуҳомонро амалӣ кунем. Албатта ки мардакҳои мо мекунанд, не ки бо ҳар як занак дар дили худаш орзуву ҳавасҳое дорад ки на ҳамаша гӯем ки амалӣ карда метавонад. Компанияи Фаберлик дар мо возможност метия ки мо дар даруни хона шишта дар пеши фарзандо инам хел пулои хушрӯ кор кунем. Ҳозираш дар звания ман директораи духтаракҳо, не ки бо заное ҳастанд ки беҳад дар ҳамин кор муваффақ шудагиянд, беҳад оиликҳои хушрӯ мегиранд. Ҳамаш дар дасти худтонай духтаракҳо. Шумо хоҳед агар наставникотон мегузаред, ҳаракат кунед дар даруни хона шишта. Кори мо ба телефонай. Ай мо чӣ зависи дорад? Мо истифодабарандаи маҳсулотҳои ҳамин